کارمندان соҳаи маорифи ноҳияи файзобод паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олиро хуш пазируфта эълон гардидани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллиро ҷанбаи муҳиму саривақтӣ барои бунёди муассисаҳои томактабӣ ва таълимӣ дар ноҳия арзёбӣ менамоянд. ҳамаи ғамхориҳои сарвати давлат нисбат ба соҳаи маориф гувоҳи он аст ки ояндаи дурахшони миллати давлат ба рушди ин соҳаи ҳаётан муҳим вобаста мебошад ва ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо маорифчиён барои таъмини рушду баландбардории сифати таҳсилот бо истифода аз тамоми имконияту усулҳои фаъоли таълим ба тадриси хонандагон кӯшиши бештар ба харҷ хоҳем дод. дар робита ба амалӣ намудани ин иқдом масъулони соҳа тадбирҳои созандагиро рӯи кор гирифта вусъати тадбирҳои бунёдкориро дар иншооти нави таълимӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 деҳаи элоки ҷамоати деҳоти қалъаи дашт вусъат мебахшанд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти нави таълимӣ ба итмом расида бинокорон айни замон рангубор ва муҷаҳҳазгардонии синфхонаҳои таълимиро идома дода истоданд. бо мавриди истифода қарор додани иншооти бунёдгардида 1200 нафар хонанда дар синфхонаҳои барҳавои бо таҷҳизоти таълимӣ муҷаҳҳаз ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. барои фарогирии насли наврас бо ҷои нишаст мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ҳамкорӣ бо масъулини соҳаи маориф соҳибкорон айни замон сохтмони муассисаҳои нави таълимии рақами 24 деҳаи сари сафедхокро барои 640 ҷои нишаст оғоз намуданд. иттилоъ дода шуд ки иқдоми мактабсозӣ ҳамчунин дар соли 2026 аз ҷониби масъулон ривоҷ дода мешавад. шурӯъ аз соли 2026 корҳои сохтмонӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 барои 680 нафар хонанда дар деҳаи дашти марзо бошад. корҳои бунёдӣ дар иншооти нави таълимӣ барои 240 нафар насли наврас ва дар шафати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 сохтмони бинои нави таълимии иловагӣ барои омӯзиши илмҳои табиӣ оғоз карда шуд. масъулони соҳа паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олиро хуш пазируфта иброз доштанд ки ҷанбаҳои ин барномаи ояндасоз ҳадафи созандаи рӯзмарра барои ҳар як нафар корманди соҳаи маорифи ноҳия мебошад. пешвои миллат ба кормандон ва масъулини соҳаи маориф вазифагузорӣ намуданд ки барои ҳарчи бештар омода намудани кадрҳои педагогӣ, кадрҳои омӯзгорӣ, бунёди муассисаҳои таълимӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. дар ноҳия ҷиҳати фарогирии хурдсолон ба зинаи аввали таҳсилот ҳам тадбирҳои созандагӣ идома дошта раванди корҳои бунёдкорӣ дар 12 маркази инкишофи барвақтии кӯдакон бо вусъат рафта истодааст. бо бунёд ва мавриди истифода қарор додани маркази инкишофи барвақти